ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали ЮРИСТ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. рӯз ба хайру шодӣ бошад ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи таътили тобистона дар ҷумҳурии Тоҷикистон кай ба анҷом мерасида бошад. зеро дар ин бора бисёр ба мо савол мешид ки кай дарсҳои мактабҳо, кай дарсҳои донишгоҳҳо ва кай боғчаҳо кушода мешаванд. савол мардум бисёр ба мо пешкаш мекард ва инак фурсат фаро расид ки имрӯз мо дар ҳамин мавзӯъ каме ба шумо ба тамошобино равшанӣ андозем. ва чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 апрел ҳамаи дарҳои мактабҳо, донишгоҳҳо ва боғчаҳо бо фармони вазири маориф баста шудагӣ буданд бо сабаби ана ҳамин беморӣ. ва хушбахтона рӯзи 17 июл бо фармони вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода фармоне баромад ки дарсҳои донишгоҳҳо, мактабҳо аз 17 август оғоз мегарданд. яъне ки фармон аллакай буромад, худованд тинҷу амонӣ боша, ана аз 17 август дарсҳо шурӯъ карда мешаванд. ҳозир мо фармона ба шумо бо аз рӯи ана ҳамун навиштаҷоташ мехонем. ҳар чизе ки мо ба шумо фаҳмондем дар фармонам ана ҳамин чиз омадагиай. ба ҳар ҳол баҳри тамошобино якбор фармонам мехонем. вазорати маориф ва илм мегӯяд дарси донишҷӯён ва хонандагони мактабҳо рӯзи 17 август оғоз мешавад. Муҳаммад Юсуф Имомзода вазири маориф рӯзи 17 июл гуфт рӯзи дониш ва оғози таҳсили донишҷӯён ва хонандагони мактабҳо як моҳ баъд рӯзи 17 август таъин шудааст. яъне ки фармон рӯзи 17 июл буромадагиай, як моҳ баъд гуфтагиан, як моҳ баъд аллакай 17 август дар назар аст. 17 август мактабҳо, донишгоҳҳо умуман ҳама дарсҳо оғоз мешаванд. ва як чиз дигара қайд мекунем ки ана ҳамин соле ки гузашт ана дар донишгоҳҳо ё ки дар мактабҳо соли ҷорӣ мактаби Тоҷикистон, яъне ки хонандагоне ки мактаба хатм карданд 162 000 нафар ана синфи 11 будагиай ва синфи 9 бошад 123 000 нафар хатмкунандаҳо. хушбахтона имрӯз боз ана ҳамин фармон буромад. шахсое ки нав ҳуҷҷатгузорӣ карда будану ҳуҷҷат супорида будану аз маркази миллии тестӣ гузаштагӣ буданд, иншааллоҳ худованд соқи саломат боша, аввалан саломатӣ боша. аз 17 август дарсошон шурӯъ мешава ва дарсҳои худшона оғоз мекунану дар донишгоҳҳо ё ки мактабхонош боша дар мактаб. инак бародарои азиз, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо ва худованд розӣ боша. мо фардо як навори дигар мекунем дар бораи оё чипта бихаранд муҳоҷиро ё ин ки не. дар ана ҳамин мавзӯъ мо як видео мекунем. интизор бошем бародарои азиз. ва касое ки дар бораи рейсҳо дар бораи парвозҳо маълумот доштан бихоҳанд, агар марҳамат бидорен видеои динангии моро тамошо кунен, ба ҳама саволҳои худтон ҷавоб мегирем. ва агар ягон саволи дигар ба мо пешкаш карданӣ бошен, инамиҷа дар номи инстаграм ҳастай, дар инстаграм подписатсия мекунен ва саволи худтона ба мо равон мекунен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша бародарои азиз.